Ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик, подписчикои канали Хона ТЖ, бародарои ғариб, ҳама каса хубен, тинҷен, зиндаву сарбаланд бошен. Ирӯз 5 июни 2024 сол 1000 рубл дар Амалбон 121 сомону 20 дирам. Навора бо диққат тамошо кунед. Хонаҳо, замино, квартираҳо қабул кардем. Баъди шумо пешниҳод мекунем, бо диққат тамошо кунед. Ва агар дар шумо низ замино, мошино, хонаҳо, квартираҳо чизе боша, агар дар фурӯш мегузорем, реклама мекунем, дар WhatsApp рӯй кунем, бачаҳо азиз. Ирӯза наворда ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, квартира аз шаҳри Кулоб, аз шаҳри Ваҳдат, замини фурӯшӣ аз ноҳияи Ёвон, аз ноҳияи Фархор, аз ноҳияи Панҷ, аз ноҳияи Восе, хонаҳои арзон-арзон. Хулас беҳад замино, хонаҳо, квартираҳои арзон-арзон навор кардем, тамошо кунед. Лайкҳоро бизанед, дар канали мо Хона ТЖ подписаться кунед, эълона сар мекунем. Мегзарем ба якум хонаи фурӯшии имрӯзамон. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансури ду дӯстон, 8 сотиқ замин масоҳат, 3 комната хона, хонаи барак. Евроремонт кардагӣ, об, свет, пастаяни без камбуд дорад. 580 ҳазор сомон ҳозира шуда бо муомила дорад. Агар аз номи канали Хона ТЖ занг занед шумо, барои тамос рақамҳои 987 WhatsApp ёки дастӣ 987 904 WhatsApp дӯстон занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. Мега хона қарор дорад дар пушти аэропорт, саршавии Халқачар, маршруткаҳои 39 ва 26 мегардад. 8 сотиқ масоҳат замин, 3 хона временка, фундаментҳои хонаҳо далчи рехтагӣ тайёр, 2 оби нӯшокӣ дорад. Хулоси гап, алишам мешавад, вариантҳои алишӣ ба як хонага алиш мешавад. Болош пул, сертификат, техпаспорт, масъалаи ҳуҷҷатҳош без камбудӣ, яъне ки алишам мешавад. Наздикишда мактаб, масҷид, беморхона, духтурхона, хулас ҳамаш ҳастай без камбудӣ. И тараф ҷои зур, беҳтарин ҷода қарор дорад. 580 ҳазор муомила хулас мекунанд. Занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигиренша. Аз номи канали мо фақат салом расонен, худо хоҳад бо скидкаи гарантон мекунам, бачаҳо азиз. Хонаи фурӯшии дуюми мо имрӯза дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки шам назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе, маҳаллаи Кафтархона. Бо диққат тамошо кунед, худмон наворш кардем ана ҳамин хонара. Нархша меган 95 ҳазор сомонӣ, боз савдои хуб мешавад. 3 хона нигоҳ кунед дар рӯ тараф. Хоб, дар тарафи дасти рост семенблок қатъӣ бардоштагиан, болош нопӯшонда. Ин тараф дасти чап оғили калон дорад. Ҳамин кришаи оғили калона метавонем бигирем бачаҳако, дар мо болои хонаи нав бупӯшонем. Шифиршам, тахташам навакай, тайёрак. Поёни оғила хулас 10 сол пеш сохтагиан, болоша нав карданда. Ҳамун кришаро гирифта дар ин хонаи нав чӣ мекунем? Маҳкам мекунем. Хона се хонага. Якум хона, иҷа дуюм хона, иҷа сеюм хона, уҷашта кухни. Дар иҷа баня ипара. Иҷа баняй. Иҷа дестен подвал, тагиш подвал барои тахтора ҷо мондагӣ, шикоф кардагӣ. Хулас савдо мешавад. Об светам дорад. Беҳад шароити беҳад зурайда. Нигоҳ кунед, дар дохили хона об дорад. Оби без проблема, яъне ки без учётчик ҳастай. Оғила дидесен, бениҳоят чӯбчаҳои бисёр дорад, тахтаҳои беҳад ғавз ғавз дорад. Шифиршам навай, кришашам беҳад нав. Хулас мегирем ин тараф хонара маҳкам мекунем. Касе ки мехара бурд мекунад. Барои тамос рақамҳои ҳамин ахириш 2071 дастӣ ёки WhatsApp 987 занг бизанед. Об дорад, масъалаи обош без учётчик якта дорад, яъне ки ягон сум кор намекунад. Боз ҳастай об дар берун, метавонед аиҷа бо чо кунед, бигзаронед бачаҳо азиз. Хулас гап ки муомила кунед, занг бизанед. Гирди хона полни маҳкам кардагӣ, ҳама тайёр, чормағзи калон, ҳоҷатхона, Ана оби нӯшокии тозаи бесум, яъне ки учочик надорад. Ин ҳами масоҳат, ана ҳамун дарвоза ҳами участкада дохил мешавад. Хулоси гап, гирди хона маҳкам. Хоб, бетони хонаро бинед, беҳад баланд бардошта. Занг зад, масъала кунед. Хонаи фурӯши сеюм, дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Ёвон, совхози д, 6 сотих замин масоҳат, як дархона кардагӣ, об, светам дорад. 250 000 сомон нархаш, боз муомилаи хуб мекунанд. Касоне ки мехара, рақамҳои Ватсап 937 занг бизанед. Масҷид, мактаб, аптека дар наздаш ҳастай. Хуллас, хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Аки мошин нест, ки бигем, ки ҳолати хуби техникӣ бигем шад, лекин хона зур, ремонтҳои фасон. Нагуфтанд, ки бо ҳама чизу чора метиҳанд ё ки бе чизу чора. Уша худтон бо занг бизанед, масъала кунед. Срочно шудагай, хонаро бояд бифурӯшад камон 250 0. Хуллас, ҷои зур, занг занед, масъала карда бигиред шад. Дӯстони азиз, мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Фархор, Коммунизм қарор дорад. Ана ҳамин замине мебинед, савдо мешавад. 10 сотих замин, 80 000 сум мега, бо муомила дорад. Се хона, фундамент рехтагии тайёр. Барои тамос рақами 904 ё ки Ватсап ахираш 77 занг занед. Гирдаш, яъне ки бетоноро рехтагӣ, гирди хонаам ҳамҷа мақсад хона шавад. Дарши бо бетоноам рехтагӣ тайёранд. Темблоқат мебардорем, гирдта маҳкам мекунем. Дидед, бача азиз, се дар хона, фундамент рехтагӣ, айроҳи асфалт 150-200 метр дурай. Ҳамин разница дорад: 200 метр мерай, раи асфалт мешавад, мошина мешинӣ, чо мекунӣ. Хуллас, ҷои и тараф Душанбе, и тараф Восе, Кӯлоб мерем. Бача, занг зан, масъала кунем. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки яъне квартира ҳастае, ки дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад. Ира ба хотири бачаҳои Кӯлоб наворш кардем, чунки хостанд, ки ягон квартираи арзон бошад, навор кунем. Бародар, Хона ТЖ дастгирӣ аз тарафи мо гуфтанд. Мо анака чо кардем, комментария хондем, пешниҳод мекунем. Як комната квартира, панҷум этаж, 34 метри квадратӣ, хона 34 метр. Хоб, як хонага, ду хонага кадагиай. Хоб, свет, об пастаяни дом худи шашэтажай. Ин хона дар панҷум этаж қарор дорад. Маҳаллаи Борбад, доми нав, назди домои Рано. Харидори аниқ занг биза, омада биё бин мега, бо муомила ҳам мешавад. 159 000. Бо касе ки мехара, омада бинад, суҳбат мекунем. Хулласи гап, ки чахчақ мекунем, арзонш мекунем, меспорем, ба номиш карда метавонем шав. Худотон бо занг зан, аз номи канали Хона ТЖ муомила кунем. Бачакои азиз, лайкҳоро ҳатман бизанед. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки се комната, масоҳат 4 сотих, дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи Калмаркс қарор доштааст. 400 000 сомонӣ. Ремонтҳои хона бад нест. Дидетен, кадом ҳолатда қарор дорад. Ин ҳамин проекти замонавӣ, фасон, боз семблок ордаги тайёр айҷа агарот ҳами хелай. Хулоси гап, хонаи фурӯшӣ дорем мега, дар Калмаркс, пеши бозор, мактаб, ҷамоат, ҷои хубай, лави раҳи калон. Занг бизанен, ҳамин рақамҳои н, хоб, 992 883 Ватсап дорад. Муомила мекунем, иншоалло мега, савдо мекунем, хонаро ба номи шумо карда метем. Ина ремонтҳои хона, дӯстон, бад нестай, фасон, хушрӯ. Хуллас дига, бачакон, бо каналам дорем, бо канали Савдо ТВ ҳам ҳастай мода. Дар уҷам бо хонаҳо навор мекунем. Касоне ки аз канали Хона ТЖ тамошо мекунем, дар уҷам даромад. Агар боз дальше хона тамошо кун бошем, уҷа гузашта тамошо кунем. Бача азиз, хонаи фурӯшии ҳафтум. Ана хона, хонаи зур, лекин нархшам гарини зур будастай. Хонаи фурӯшии дуэтажа, 11 комната, масоҳат 11 сотих, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. Аниқтараш, ҳавлии фурӯшӣ дар поёни Зебошка, назди бозори Корвон, 65-ум микрорайон. Ҳавлии дуэтажа бо шароитҳои хуб, иборат аз 11 дархона ва 11 сотих масоҳат. Хоб, дуюм санузел дар якум этаж мега, ду санузели дигар дар дуюм этаж қарор дорад. Хоб, дидесен, обша чӣ хел фасон, медонем, зиндагӣ мекунем, яъне ки бассейни зур дорад. Ҳавлии калон, масоҳат 11 сотих. Ака, медонам, ҳамиҷа 70-80 фоизтон маблағ надорем барои 2 800 000 мега. Харидан ки ҳастан нафаре ки мехаранда. Ман хотир навор мекунем, ҳамара ба назар мегирем, бача. Бачакое ки ранг ва камбағален, фикр накунем, ки мақсад зурмо намераса, намегирем. Ҳастан нафаре ки мехаранд. Ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ, ду комната, масоҳат 8 сотих, дар ноҳияи Панҷ, граница Афғонистон. Бачакҳои Панҷамҷаен, ҷамоати Намуна, ноҳияи Панҷ, деҳаи Мирзоянс меган. Хубии ҳамин хона дар чия, бачаҳо? 60 000 сомон. Э, бача, нигоҳ кунед, хона тайёр, ҳавлии калон фасон. Занг бизанед, маслиҳат карда бигирен. Ҷамоати Намуна, деҳаи Мирзоянс, ду дар хона бо коридор, яъне ки бе ремонт, ҷои молҳолкуния. Як мол дорӣ, ҳол дорӣ, мега. Ҳамо касоне ки ҳавасманд ба деҳа дорен, метавонем инҷа бихарен, молу ҳол кард, зиндагӣ кард, бигардем. Бачаҳо азиз, алиша мешава, вариантҳои худтона пешниҳод кунен. Ягон мошини Мерседес боша, мега, алиш мекунем, болош сум боша. Хулас, занг занед, бачаҳои азиз. Мегзарем ба нӯҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ, дар шаҳри Ваҳдат, Истиқлол, ин маҳаллаи деҳаи намедонам, Истиқлол гуфтан. Чор комната, масоҳат 4 сотих, гирдаш маҳкам. Ватсапшон ҳамин рақамҳои 450 аввалаш 624-да занг занед. Як ҳамоми дигар, мега, дар дарун хона, стяжка, полмонтаж, свет ҳастай, штукатурка кардагӣ, чёрный потолок, шаш тиреза пластиковый, яъне ки дари главный ш ҳастай беруни хонада. Беруни хонаам штукатур кардагӣ, гирдаш забор маҳкам кардагӣ, 4 сотих ҳастай. Хоб, гирди хона маҳкам, забор уш ай семенблок иборат буда. Хуллас, ҳамин маълумотҳоро гуфтем, бачаҳои азиз. Ман ака тоза адабиш намегирам, ҳамин чӣ хел ки метавонам, ҳамон гап мезанам, шумо дар пешниҳод мекунам. Навор тамом мешавад, бачаҳо. Лайкҳоро ҳатман бизанен, по-братски хонатаҷаро дастгирӣ мекунем. Подписаться ра ҳатман кунем, бачаҳо. Хона, замин, мошин, чизе боша, дар Ватсап рӯӣ кунен, рекламаша ҳисоб мо, худо хоҳад, конкрет реклама мекунем дар канали Хонатеҷа, Савдо ТВ, Тикток, Инстаграм, ҳами тити питиш мекунем, иншоалло, савдо кама метем. Бачаҳо агар азиз, навор тамом мешава. Нависен дар комментария, то чанд сума хона дар пешниҳод мекунем. Ҳатман ҳамин наворҳоро битонем поделиться кунем, бачаҳо, по-братски да конкретный навор тамошо кунем. Хай, бачаҳо азиз.